Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, ин шом аниқтари шаби 29 ба 30 июл турнири UFC 291 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду тобови ҷангори вазни сабук Дастин Пори ва Ҷастин Гейҷ вомехӯранд ва барои камарбанди БМФ муҳорибаи 5 раунда мегузаронанд. Дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем, ки соати чанд ва дар куҷо шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. инак шаби 29 ба 30 июл дар амрико турнири UFC 291 баргузор мегардад, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду тобови ҷангори вазни сабук Ҷастин Хайлайт Гейҷ ва Дастин Бриллиант Пори вомехӯранд. муҳорибаи онҳо муҳорибаи 5 раунда шуда барои камарбанди БМФ мешавад. бояд қайд кард, ки ин муҳорибаи онҳо реванш мешавад, чунки онҳо аллакай як маротиба вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Пори бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда буд. акнун Гейҷ қасд гирифтан мехоҳад. ҳамчунин дар ин турнир боз якчанд муҳорибаҳои рейтингӣ ва шавқовар хоҳад шуд. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни ду чемпиони пешина Алекс Перейра ва Ян Блахович. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни Дерек Луис ва Маркос Рожеро де Лима. муҳориба дар вазни сабук байни Тони Элкукуи Фергюсон ва Боби Грин. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Майкл Кеза ва Кевин Холланд ва боз якчанд муҳорибаҳои шавқовари дигар. шаби гузашта ба ғайр аз Мишел Перейра ва Венесуэл Салвадор дигар ҳамаи ҷангоро вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун онҳоро имшаб муҳориба интизор аст. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир имшаб яъне шаби 29 ба 30 июл баргузор мегардад ва аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро бепул тамошо карда мешавад. якум вариант телеканали Матч ТВ. Матч ТВ аз соати 5:00 ба вақти Москва пахши мустақими худро сар медиҳанд ва муҳорибаҳои асосии турнири UFC 291-ро нишон медиҳанд. ва шумо метавонед ки муҳорибаҳои асосии турнири UFC 291-ро дар телеканали Матч ТВ бепул тамошо кунед. дуюм вариант ва варианти аз ҳама осон ин телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ. мо дар телеграм канали худ ҳамаи ссилкаҳои даркориро пешкаши шумо мекунем ва шумо метавонед ки ин турнирро тамоман бепул тамошо кунед. ҳамчунин ссилкаи Матч ТВ-ро низ дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ пайдо карда метавонед. ва боз аз ҳама чизи муҳим, баъди турнир мо муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали худ Паҳлавон ТЖ мегузорем ва шахсоне ки кор дорану пахши мустақимро тамошо карда наметавонанд ё ин ки дар хоб мемонанд, метавонед ки дар дилхоҳ вақти худ даромада муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо тамошо кунед. ссилкаи телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ дар описания ва дар якум комментари закрепидшуда. худи ҳозир даромада обуна шавед. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.